артиши миллӣ аз муҳимтарин рукнҳои давлатдорӣ ба ҳисоб меравад ки дар даврони соҳиби истиқлолӣ бо ташаббус ва дастгирии роҳбарияти олии давлат ва ҳукумати кишвар давра ба давра такмил ёфта дар радифи муҷаҳҳазгардонии ҷузъу томҳои он бо техникаву лавозимоти низомӣ ҳамзамон ҷиҳати беҳдошти будубоши афсарону сарбозон шароити мусоид фароҳам оварда шудааст. ҳамасоли 1 октябр дар марказҳои маъмурии шаҳрноҳиҳои мамлакат маросими бошукӯҳи гусели ҷавонписарон ба сафи артиши миллӣ дар фазои идона доир мегардад. маросими гусели навазкарон дар ноҳияи Фархори вилояти Хатлон бо инъикоси воқеии рӯҳияи хештаншиносию ватанпарварӣ сурат гирифта, он дар комендатураи сарҳадии қисми низомии 0307 қушунҳои сарҳадии Кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон воқеъ дар маркази ноҳияи Фархор ба таври хотирмону тантанавӣ сурат гирифт. фазои муносиби чорабинӣ ки аз симои дурахшону пурифтихори даъватшавандагону волидони онҳо ҷило медод баёнгари ин ҳақиқат аст ки ҳар нафари онҳо имрӯз бо амри дилу муҳаббат ба марзубуми Тоҷикистон роҳи хизматро дар сафи қувваҳои мусаллаҳи мамлакат интихоб карданд. ман хатмкардаи донишкадаи давлатии фарҳанг ва санъати Тоҷикистон ба номи устод Мирзо Турсунзода, мо ҷавонон шукрона аз роҳбарияти давлат, асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат ҷаноби олӣ муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мекунем ки барои мо ҷавонон тамоми имкониятҳоро фароҳам овардааст. ӯ зеби ҳама минбару ҳар ҷоҳу макон аст. симои ватан шери ҷаён аст. номаш на фақат вирди забони ҳама кишвар. Эмомалии мост, раҳмони ҷаҳон аст. ташаббуси ихтиёран ҳозир шудани ҷавонписарон ба комиссарияти ҳарбии ноҳияи Фархор барои адои хизмати ҳатмии ҳарбӣ дар сафи қувваҳои мусаллаҳ далели он аст ки имрӯз ҷавонони ноҳия аз сиёсати хиратмандона ва дурбинонаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон пуштибонӣ менамоянд. ягон монеаи сунъӣ ва унсурҳои бегуна наметавонанд садди роҳи ҷавонписарони бо нангу номуси ноҳияи Фархор гардад, зеро ҷавонони диловар ва таҳамтани ноҳия бо азму иродаи қавӣ ва шикастнопазир ин ташаббусро пеш гирифтанд. ин сол мо тасмим гирифтем ки бо хоҳиши худ ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон рафта хизмати модар ватанро адо кунем. чӣ хеле ки ба мо маълум аст, ҷаноби олӣ пешвои миллат ба мо ҷавонон таваҷҷӯҳи беандоза дорад ки қарзи ҳар як шаҳрванди ҷумҳурии Тоҷикистон аст ки рафта хизмати модар ватанро адо намуда ба сари баланд ба назди падари модари худ баргардад. ҳимояи неъматҳои муқаддас чун озодиву истиқлолият ва манфиатҳои милливу давлатӣ вазифаи ҳар фарди бо нангу номус, ватандӯсту ватанпарвар ва худшиносу худогоҳ буда ҷавонписарон хизмат дар сафи қувваҳои мусаллаҳи кишварро чун нишонаи олии шарафмандӣ, мактаби матонату мардонагӣ ва далерию боҳиматӣ меҳисобанд. падару модарони даъватшавандагон мутмаинанд ки барои ҳифзи хоки муқаддаси ватани азизамон фарзандони воқеан бовиқору ҷасур ва ватандӯстро тарбия карданд ки барои адои хизмати ҳатмии ҳарбӣ омода мебошанд. ман модари даъватшаванда Нозимҷони Саймуҳаммад ки писари худро, писари сеюмгиамонро ба хоҳиши худ ба хизмати модар ватан гусел карда истодаем ва мехоҳем ки ба сари баланд хизмати худро адо намуда ба пеши падару модари худ баргардад. ин писари майлакиам мебошад ки писари калониам хизматро тамом карда омад, писари дуюмгиам дар хизмат аст, инро гусел карда истодаем ва мехоҳем ки ба сари баланд хизмати модар ватанро адо намуда ба пеши падару модари худ баргардад. бар зиёд иҷро гардидани нақшаи даъвати тирамоҳӣ дар рӯзи аввали чорабинӣ аз он гувоҳӣ медиҳад ки ҷавонони ноҳияи Фархор дар лаҳзаҳои ҳасоси таърихии имрӯза ки тамоми ҷаҳонро фаро гирифтааст, эҳсоси муқаддаси ҳимояи хоки ватанро болотар аз ҳама арзишҳо гузошта омодагии хешро баҳри ҳифзи сарзамини аҷдодӣ нишон доданд. фарзанди азизи мо дарк кардааст ки барои ватан бояд хизмат кунад ва баъди тамом кардани донишгоҳи техникии ҷумҳурии Тоҷикистон бо хоҳиши худаш ба сафи қувваҳои мусаллаҳ барои адои хизмати ватан модар сафарбар мешаванд. албатта мо боварӣ дорем ки фарзандони мо ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ватан рафта хизмати ватан модарро адо менамоянд ва билохира мо ҳамчун падару модар аъзоёни ҷомаи имрӯза тинҷу ором зиндагӣ менамоем. чун анъана ҳамасола ба ҷавононе ки курсҳои кӯтоҳмуддати ронандагиро дар ташкилоти ҷамъиятии мададгори мудофиаи ноҳия хатм менамоянд, ба онҳо шаҳодатномаи ронандагӣ супорида мешавад. ҳамзамон баъри хушу хотирмон гузаронидани ин маъракаи муҳими сиёсӣ, барномаи рангини консертии аҳли фарҳанги ноҳияи Фархор бо суруду таронаҳои дилошу ва ватандӯстона пешкаш гардид ки ба чорабинии даъвати тирамоҳии навазкарон ба сафи артиши миллӣ ҳусну таровати хоса бахшид.